дар ноҳияи Ашти вилояти Суғд як зани 34 соларо ки мехост кӯдаки навзодашро бифурӯшад боздошт карданд. Ӯро барои содир намудани ҷинояти хариду фурӯши ноболиғон гумонбар донистанд. вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд Муқаддас Мададоваи 34 сола сокини ҷамоати деҳотӣ ифтихори ноҳияи Ашт бар ивази 15 000 сомонӣ тифли як моҳро ба каси дигар фурӯхтанӣ буд. ба иттилои манбаъ ин зан 4 маротиба шавҳар карда 5 фарзанд ба дунё овардааст. Мададова як фарзандашро ба фарзандхонӣ дода, дутои дигарашро ба мактаб интернат супурдааст ва як духтарчаи хурдсолаш дар тарбияи худаш қарор дорад. ҳангоми дар батнаш будани фарзанди панҷум ӯ оилаи нав бунёд мекунад, вале шавҳари наваш духтарчаи бо ӯ бударо қабул карда аз кӯдаки ҳанӯз ба дунё наомадааш даст кашидааст. кӯдак ҳамагӣ 1 моҳ доштааст. мақомот ин занро ҳангоми гирифтани 5000 сомонӣ ҳамчун пешпардохт боздошт ва нисбаташ парванда боз карданд.